ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву рӯӣ карданд, ки мо қабул карда пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои сурат маълумотша дар WhatsApp имои крамда роӣ кунем ва дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза чӣ хел хона, чӣ хел замин, чӣ хел квартира қабул кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хоб, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Пухта, территорияи Қумсангир, территорияи Абдурахмони Ҷомил Сура, территорияи Рудакӣ ва тарафҳои Кӯлоб ва Қумсангир, дагар тарафҳо аз дӯстони азиз. Нархҳо сар мешаванд аз 45-55 ҳазор сомон ва нархҳои қиматтарам ҳастанд. Обшим ва якхонага квартира, духонага, сехонага ва чорхонагам аз территорияи шаҳри Бухта, территорияи шаҳри Душанбе ҳастанд. Обшим навори хела хуб, ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира. ва курси имрӯза бошад 109 сомону 50 дирҳам. дӯстони азиз, кадоме ки мисол чизе ки фурӯшӣ дорад, роӣ кардан WhatsApp роӣ кардан реклама мекунем, мегзарем бар навори имрӯза марамад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд, барои ҷанобакӣ муроҷиат кунанд. Ба шумо тавсия метиҳем компания якай парвиза, ки таҷрибаи 10 сола, 12 солаи корӣ доранд, ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро, Садово, дигар тарафҳо омада гирифта ба самти Қазоқистон бурда соқ саломат меоранд. мошиношон мошинои комфортни дӯстони азиз, мошиношон мақсад ки замонави ҳастанд. бо як ду се маркаи мошин дорад, кадомашро хотон интихоб кунед. инчунин забони урусира, забони узбекира, тоҷикира медонам. компания боварӣ, компания якай парвиз. марамад ба шумо тавсия метиҳем, кадоме ки мисол мехоҳад ки сарҳад гузаштан, бо мақсад ки кӯмаки худшонам ягон чӣ бошад мерасонанд. ҳар рақамошро кор мекунад, ҳар дашта WhatsApp дорам. марамад шахсоне ки мехоҳем пересена граница гузаштан, ина компания боварӣ, мошинои замонави марамад тамос гиред. айнои канали мо гап зарем, ба шумо ягон чӣ бо скидка мекунам. аввалин эълони имрӯзаи мо дӯстони азиз астае, ки диққат кунед, даврӯзаҳоро аксия карданд, ки ба тамоми территорияи Хатлон доставка доранд. нархҳои иҷа дигар дӯстони азиз, аз дигар сехҳо нархҳошон арзон астае, ки полни даврӯзаҳошона аксия карданд. нархҳошон сар мешавад ай 3200 сомон то 20000 сомонира астае, ки кадомиша шумо интихоб мекунед, аксия кати нархи арзон кати метиҳам. инчунин ба территорияи ноҳияи Восеи, Ҳамадонӣ, Кӯлоб, Фархор тарафҳо доставкашон бепулай ва установкашон бепулай. кадом дизайни, кадом свете ки дар навор дестен ҳамхалӣ дорам ва заказ катиам тайёр мекунам дӯстони азиз. инчунин качелик, мақсад кат, решотка, инам хетшам тайёр, чизе ки оҳан тайёр мешавад, ҳамин чира тайёр мекунам. чанд сола опити корӣ дорам дӯстони азиз. ира ҳамин ҷои офисшон, мақсад ки ҷои ҳамин сехшон даромадгоҳи, мақсад ки восед аз разилка дӯстони азиз медроен, ҳамин саршавӣ, мақсад ки ноҳияи восед аст, ҳамин даврӯзашта. хоб, чӣ хеле гуфтам, территорияи Московский, Кӯлоб, Восед доставка ва установкаш бепул астае. нархҳошон ай 3200 сомон сар мешавад. ман рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp-ам доранд. мехостем ки ина дарвозаҳо аксия шавад, ина ба шумо аксия шид, нархи арзон кати. ин хел нарх дигар арзон намеёбед. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин мақсад дӯстони азиз, дарвозаҳо хоҳен аксия фаҳмидан, марамад шумо занг занед, ба шумо арзон мекунам. ва мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурбонтепа, яъне ки маркази шаҳр, дар рӯпарӯи Госстандарт дӯстони азиз, байни вокзалу Кургавои, ҷои беҳтарин, яъне ки лаби роҳда ҳама чӣ пешида ҳастае. дӯстони азиз, мақсад ки ҷамисо метавонед ки сехонага кунед, чорхонагам кунед, мешавад дар сеюм мошина қарор дорад. 88 квадрати метр, яъне ки проекти сехонага, чорхонага дӯстони азиз прегадкоша бо худтон, мақсад ки худаш духонагае, мисол ки хариди кадагия ду тақсима метавонед ки сехонага, чорхонага кунед, яъне ки 88 квадрати метрае. дом худаш 9 ошона астае, дар сеюмаш қарор дорад, мақсад ки поёнаш магазин, болош бо 9 метраш чизи дигар мешавад. обшим дар ҳамин дом ҳама чиз меёбем, мақсад ки ҳама чизи ҳозиразамон мешавад, лифтам дӯстони азиз мешавад. хоб, лаби роҳда дӯстони азиз, мақсад ки нархи квадрат кати фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳатае. шумо хоҳед чорхонага мекунед, хоҳед мақсад ки ду тақсим мекунед, духонага мекунед, мақсад ки коробка астае.
фақат дар тирезаша мечаспонад, дигаша худтон ба дилтон ремонтша мекунед. Ҳай ҳуҷҷатошон 100% дӯстони азиз ҳуҷҷат мегӯяд дорад, мақсад ки бо ина маълумотша гиред. Нархаш бо масъулият квадрат карда фурӯхта мешавад. Рақамҳои дастӣ ва рақамҳои Россия WhatsApp дорад, маромад занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар деҳаи Хоки Сурх. Хел маълумот навистиянд. ноҳияи Қумсангир деҳаи Хоки Сурх. дӯстон дар инҷа дӯта 5 сотиқаи замин аст ки обшим 10 сотиқа дӯта сертификат дорад. мақсад ки обшим 5 сотиқа хоҳем, 5 сотиқша мегирем, хоҳем 10 сотиқша мегирем. се дар дига хона кардага аст, хонаи навсохтаи гидаш маҳкам аст. дар инҷа об светам дорад. 5 сотиқи дӯтай обшим 10 сотиқа дӯта сертификат дорад. мисол ягон акалудар гира, ягон мисол ягон ҷураҳо мисол гиранд, метавонанд ки ду тақсим кунанд, мисол ки дӯта сертификат дорад. хоб дастроҳшона мегӯяд фурӯхта мешавад, ҳардаш бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. чоҳи об дӯстон азиз хеле ранги басенча, мақсад гидаш маҳкам, хонаи коробка. гирди банаш пони худ одамо зиндагӣ доранд. 180 бо муомила дорад. прамои рақамҳои дастишон, рақамҳошон 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp доранд. бозам адресша мегем, ноҳияи Қумсангир деҳаи Хоки Сурх. обшим 10 сотиқа аст, 5 сотиқи дӯта сертификат мега дорад. марамад шахсоне ки мисол ягон маълумотҳои иловагӣ мехоҳед фаҳмидан, шумо занг занед, фаҳмонда метиҳанд. шумо дам агар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад дар рақамҳои болобуда роё кунед, 20 мо реклама мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ё ки дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, мақсад ки деҳаи Тангаида. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад дӯстони азиз, 7 дар хона кардагиае. хонаи доошона дӯстони азиз, мақсад ки ошхона, баня, кухни, дарахтони мевадиҳанда, гидаш маҳкам, хонаи доошона бо чизи калонка те мақсад. яъне ки дачаи истирогоҳӣ гуфтагӣ аст соҳибшон, бо метавонед ки мисол хатон маълумотша гиред. хонаҳо хайр ремонт доранд, ҳамашро намедонам, яки бисёрш мақсад ки ремонт доштаем. нархша мегӯяд 850 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин хона 850 000 сомон аст, боз муомила мешавад. ина рақамҳои билайни ҳисобшо ва рақамҳои WhatsAppшо шахсоне ки мехарем занг занед, маълумотҳои пурра ваҳриша гиред. одамое ки дар ҳамин навори мо хона мекунед, замин мекунед, квартира мехоҳед, агар яке наёфтед маҳқулӣ, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ҳам як лайка дареғ надоред, занед. ва дӯстони азиз, навори моро дар рафиқотон мақсад ки силкаша палисаш кунед. раҳмат барои одамое ки мисол ки дастгирӣ мекунанд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, дар деҳаи Калимаркс, дӯстони азиз, Калимаркс Киров. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки ремонт дорад, барои зиндагӣ мешавад. 7 сотиқ замин, ду хона дӯстони азиз кардагӣ аст, якта калидор дӯстони азиз ва ошхона баня, дигар чӯшкати хайваёш уқа тайёрӣ бад нест. хоб хона мега дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. ина хона хай мақсад ки суръатҳои пешинаш буда, хонада мисол ки хелаки вақти ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ҳаст рақамҳо мегафони ҳисобшон, шахсоне ки мехарен ягон мақсад маълумоти иловагӣ хӯён агар фаҳмиданд, прамои дар ҳамин рақамҳошо занг 135 та боз муомила дорад, маромад сироша тоқа суми холӣ. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати деҳоти Шурчашма. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардага дӯстони азиз ки мақсад ки 3 хона мегӯяд бо калидор шкате ва ҳаммом буда мегӯяд дуруш дӯстон, як хонаги мегӯяд барои зимистона аст. обшим 4 дар хона ремонт мегӯяд аз берун ва шкатур пухтатонаш кардаги тирезаҳош пластикӣ, дарун берун обод мегӯяд. ва дӯстони азиз, мақсад ки ҳуҷҷатхонашон мегӯяд сӯхтагӣ аст, документошон мегӯяд тайёра, мақсад ки хоб хай дигар чизҳои лозимӣ. хоб нархаш мегӯяд 110 000 сомон аст. 110 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, тарафи деҳоша, тарафи мақсад ки Шурчашма. ин ҳамин рақамҳои мегафонии соҳибшон бисёри баъд мо такрор намекунем. шахсоне ки мехарем, маромад занг занед. одамое ки хонаи фурӯшӣ дорен, агар тамин навора тамошо дорен, одамое ки ҳамхали хонаи фурӯшӣ дорен, ягон замин, хона, квартира барои реклама кардан, маромад дар рақамҳои болобудаи на 825 20 20 20
WhatsApp дорад. Марамад чизи боша рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Ҷӯйбодомда. 4 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки об, свет ҳастае. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дӯстони термис ва дигар чиҳои лозимӣ ремонт кардагӣ. 4 сотиқ замин ҳастае, 4 хона кардагӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар маҳаллаи Ҷӯйбодом. Дӯстони азиз, агар чӣ саволи дигар боша мега, чӣ маълумоте ки мега дар кора мега, ҳамин рақамода мега занг зана соҳибаш ҳамаша фаҳмода метиҳем. нархи хона дӯстони азиз 550,000 сомон аст, боз мегӯяд арзон мешавад. дар рафтани мебадианда дорад гидашпол ниход маҳкам, рӯи ҳаволи бетон. Ина рақамои мегафони соҳибшон 550,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. марама шахсоне ки гиҷоша ки нафаҳмида, шумо занг занед ва шумо фаҳмода метиҳам. одамое ки мисол ягон реклама дорем дар WhatsApp рӯй кунем, реклама мекунем. одамое ки дар Навор агар наёфтем хонаи маъқулӣ, нависед, пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар кадом ҷамоатча нагуфтиям дӯстони азиз, мақсад ки ҳамин тарафи Кӯлобда. 5 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 2 хона кардагӣ астае ки дӯстони азиз, хонааш коробкаи лаби роҳда гирду ҳанашта одамо зиндагӣ доранд. хоб нархаш мегӯяд 55,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мешавад, дар тирезаҳо часпондагӣ аст. хайр мақсад ки бухтун муомила шакил ина ки ремонташ ба фикри нокарда. нархш 55 та 5 сотиқа дуда хона, шаҳри Кӯлоб, марамат. шахсоне ки мехоҳед маълумотои зиёдтар аз рақамҳои поёмда маълумотша гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди мағозаи 7 ахтар. духонага квартира астае ки дар якум мошина қарор дорад, 48 квадрати метре. боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтои хуб астае. квартира мегӯяд бо чизош кати мегӯяд местад. нархи квартира дӯстони азиз 355,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила савдои хуб ҳастае. нархи квартира чӣ хеле гуфтам 355,000 сомон аст, боз муомила дорад. оиди квартира шумо ягон маълумотои зиёдтӣ хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша, барои фаҳмидани худатон метавонед ки занг занед. одамое ки мисол хонаи фурӯшӣ доред, мисол мехоҳед реклама кардам, марама дар WhatsApp рӯй кунед. одамое ки мисол наёфтед хонаи маъқулӣ, наистед ки аз куҷо ба шумо мо хона пешкаш кунем, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, дар ҷамоати 4 Далина гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Ҷайҳун мешавад ҳозира, Қумсангири пешина ва 4 Далина. 12 сотиқ замин маслуҳат дорад ки хонаҳош дӯстони азиз временка кардагӣ ҳаста, гирду ҳанашта хай одамо зиндагӣ доранд. нархаш мегӯяд 50,000 сомон аст. якта хонача дӯстони азиз дорад, дар рақамошон WhatsApp доранд. агар шахсоне ки аз Қумсангир ки мехоҳед гирифтан 50,000 сомон аст, рақамошон тисел занг занед, маълумотои пурраниқша гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмаҳсур, болои 9 километр, дар 3 сотиқҳо дӯстон азиз, ҷа квартира аст. духонага квартира дӯстон, дар дуюм мошина қарор дорад, 41 квадрати метре. боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, канализатсия дӯстони азиз, канализатсияи шаҳрӣ мега дорад, документош мега 100%, маршруткаҳо, маршруткаи 1535 мегад мегузарад дӯстони азиз. дар дуюм мошинаи дом худаш 4 ошхона дӯстони азиз, мақсад ки духонагаи ҷудо мегад кардагӣ аст. ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш мегад ҷудои отдельная. ғайр ремонтчам ремонтҳои беҳтарин. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 340,000 сомон ки боз мегад муомила ва савдои хуб дорад. дӯстони азиз, оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумотои зиёдтӣ хоҳем ба ягон саволои зиёдтӣ боша, дар рақамҳои поёмда занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода мекунам ва арзона мекунам. марамат, срочна. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, бояд таъйидигаи қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Шабчароғ. духонага квартира астае ки дар якум мошина қарор дорад, 37 квадрати метре. боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва доми 8 ошхона аст. дар якумаш қарор дорад, евроремонт мегад кардагӣ аст, бо чизи чораш мегад, мақсад ки бо савдо мешавад, бо чизи чораш катӣ. нархи квартира мегад 325,000 сомонӣ аст, боз мегад муомила мешавад. духонагай
дар якум мошина дӯстони азиз 37 квадрат доми 8 оширада қавдар шабчарок. бо ай нарх гуфташон арзон мега соҳибшон. ина рақамҳои соҳибшон ҳастай. мегафон ахираш 08. занг занед маълумотша гиред. бозам такрор шава узр мехоҳем одамое ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника барои реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунед. одамое ки хона харен дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар назди беморхонаи калони Ҳисор гуфтагӣ аст. назди беморхонаи калони Ҳисор да духонага квартира аст дӯстон, дар сеюм мошина қарор дорад 48 квадрати метр. боб све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва духонага дӯстони азиз бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. мақсад ки навастройка дӯстони ремонт кардагӣ ҳастай. хоб нархи квартира дӯстони азиз срочная 265 000 сомонӣ аст, боз мегад муомила мешавад. нархи квартира 265 000 сомон аст, боз мегад муомила мешавад. то қад сумии хулия. ина рақама мегафони соҳибшона шахсоне ки мехаред ягон саволо иловагӣ доред, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. одамое ки бозам такрор мешавад дорен хонаи фурӯшӣ квартира дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунен. одамое ки хона харен дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо пешкаш мекунем. ҳамин хона буд, мо рӯй кунем, мо пешкаш докарем то видеои оянда.